вазорати корҳои дохилии тоҷикистон дар барномаи телевизионии худ навори нишондоди падареро намоиш дод ки ба бадрафторӣ нисбати ду фарзанди ноболиғаш муттаҳам мешавад. Навори лату кӯб шудани кӯдакони хурдсол аз сӯи падар ҳафтаи гузашта дар шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфта вокунишҳои тунди корбаронро ба вуҷуд овард. Вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд, дар пайи ин навор иномзода Фирдавс соли таваллудаш 1986 сода ва истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд боздошт шуд. Ба қабли раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар Суғд طبق нишондоди гумонбар шуда ӯ барои бекор кардани ақди никоҳ ин усули ҳассосу таъсир расонданро ки ҷиноят аст истифода кардааст. Гумонбар шуда гирифтани маблағ аз ҳамсари муҳоҷири худро тасдиқ мекунад ва аммо мегӯяд гӯё барои тарбияи фарзандон истифода мекард. қаблан низ гуфта мешуд падар барои ба даст овардани пул аз модари фарзандонаш онҳоро лату кӯб кардааст. тавре ҳам аз наворе ки ин падари фарзандонро нишон медиҳад бармеояд. Падарам дар сару рӯяш ба қавли осори лату кӯб дида мешавад.